авф ибни молик яке аз саҳобои паямбармон мегӯяд ҷанги табук буд. ман омам мегӯяд пеши ҳазрат дар хонаи чармӣ буд. ирам имомбухорӣ меорад. мегӯяд вақте пеш дуромам гуфт авф то шаш чиз агар ба вуқӯъ напайвандад қиёмат намешавад. ҳамин шаш чиз гуфт мешавад, баъд қиёмат мешавад. мегӯяд гуфтам ҳазрат гӯш дорам, ин шаш чиз чияй? гӯ якум марги ман. то ман аз дунё нагзарам қиёмат қоим намешавад. зеро бародарои азиз, тамоми саҳобаи паямбар гумоншон ҳамин буд ки ин ҳазрат ҳамин хел маҳбубай дар худо ки худо ҷонира намегирад. бар ҳамин ҳамон ояте ки иннака майитун ва иннаҳум майитун, эй муҳаммад бидон ки ту ҳам мемирӣ, асҳобтам ҳама гирдуванотам ҳама дунёро пак буд мегир. ягона зоте ки боқӣ мемона и аллоҳ аст. ба ғайри аллоҳ ҳаматон аз дунё мерӣ. ҳамон ояти куллу ман алайҳа фон ва ябқа ваҷҳу раббика зулҷалоли вал икром. ягона зоте ки мемона аллоҳ ай, ҳама дигар мегзарад. гуфт якум нишонае ки мисол гӯем то қиёмат, то ҳамин нишона нашавад қиёмат намешавад, ин аст марги ман. гуфт ман бояд аз дунё гузарам. дуюм гуфт авф бидон ки то агар ҳамин байтулмақдис, то ҳамин ҷое ки ҳозирина яҳудиҳову фаластиниҳо, ҳамон ҷое ки паямбармон аз уҷа мероҷ рафт, ҳамон масҷид агар то фатҳ нашавад, то мусалмонҳо ҳамонро агар мақсад нагиранд, қиёмат намешавад. ҳазрати умар дар давраи хилофаташ байтулмақдиса фатҳ кард, дар дасти мусалмонҳо таслим шуд. сеюм чӣ гуфт паямбар? гуфт сеюм гуфт чизе ки меояд. авф гуфт ин чи аст? ин гуфт марги ногаҳонӣ бисёр мешавад. марги ногаҳонӣ бинёяд зиёд мешавад. ҳоли шумо агар тахмин карда бошед, маргҳои ногаҳонӣ бисёр аст. касоне буд ки ҳозир буд саҳар нест, ҳозир буд инҷо мехеза меравад, ё ягон дарда, ягон садама, ягон чизеда мубтало мешавад. гуфт дардҳои ё маргҳои ногаҳонӣ зиёд мешавад. дигар чизе ки авф гуфт меояд. баъд мега аз он чорум чӣ гуфт? гуфт то агар домани уммати манро вабо нагира, агар анами тоун нагира, қиёмат намешавад. ҳазрат ҳатто омадани вабора, бародарои азиз, дар ҳадиси бухорӣ пешгӯиша кардагие ки ина ман ҳозир то мисол 131 ҳиҷрира бигем тахмин мелодӣ қади бигирем, ина то 750 мелодира ай паямбармон то мисол иҷара, ина то 7 асра бигем. алла кабине ки 5 та тоуни машҳур шаван барои шумо гуфтам ки бо ина айнаи солҳои минбачам чӣ қадаре ки омадааст. гуфт то агар тоун наояд, мақсад қиёмат қоим намешавад. ҳоли ҳазрати оишаи модармон як ҳадис дора аз паямбармон ки паямбар гуфтааст ки ду чиз уммати мара мақсад кам мекунад, нобуд мекунад. гуфтан чи аст? гуфт ҳазрат, гуфтан аттаъну ва тоун. гуфтан тоунша фаҳмидӣ, яъне вабора фаҳмидӣ, лекин таънш чияй? гуфт алқатл, куштор бисёр мешавад. куштор дар байни уммати ман бениҳоят зиёд мешавад. уммати манро кам мекардаги яке тоунай, яке қатл. панҷум бародарои азиз чизере ки ҳазрати авф да гуфт ки то наёяд қиёмат намешавад, гуфт байни умматҳои ман фитна бисёр мешавад. ки мо дар давраҳои аллакай баъди ҳазрат гузаштан фитнаҳо байни мусалмонҳо оғоз шидагӣ буд. давраи ҳазрати усмон дабин, ҳазрати усмонро ки ба қатл расонид? ай дасти мусалмонҳо кушта шиданд. баъди ҳазрати усмон медонем чӣ қадар мусибати калон шид. давраҳое ки ҳазрати алӣ
мақсад 4 сол ҳамин 4.5 сол ҳамагӣ хилофат кард, лекин дар ҳамин 4.5 сол хилофаташ бин ҷанги ҷамал дошт. вақте ҳазрати оишаи модармон омаду нафарое ки усмона нобуд карданд, қотилои усмона талаб карданд, ҳамин ҷа мақсад байни ҳазрати оиша ва байни ҳазрати алӣ хоб инҳоро як талотум андохтанд, ҷангшон андохтанд. 10,000 мусулмон кушта шид. 10,000 мусулмон, 5,000 аз тарафи ҳазрати алӣ, 5,000 аз тарафи модармон оиша. ира ҷанги ҷамал мегуфтанд, дар таърихи машҳуре. баъди ин бо ҳазрати муовия омад накарданд. ин буд ҷанги сифин. медонед дар инҷа 70,000 мусулмон кушта шид. 70,000 мусулмон кушта шид. халас ҳамхелӣ набардҳои байни мусулмонҳо бародарои азиз омада мисол то имрӯзҳора ҳамин нофаҳмиҳову ҳамин мақсад сода истанд. ҳазрат гуфт инам гуфт яке аз нишонаҳои омадани қиёмат ҳаме ки то фитна дар байни умматон нашавад, қиёмат қоим намешавад. баъд шашумша ҳазрат гуфтанд ки шумо мисол бо румиё сулҳ мебандед, лекин румиҳо бо шумо мақсад хиёнат мекунанд, ки бисёре аз соҳибои ҳадис мегӯянд оли ин масъалааш рух додагӣ нест. халас бародарои азиз, мақсади мо аз ҳамин беморӣ буд. худои меҳрубона мо имрӯз шукр мекунем ки дар ҳамин тоҷикистони азизи мову шумо и дард нест. шукр мекунем ва доим дуо ҳам кунем ки худои меҳрубон ҳеҷ гоҳ мақсад вориди ин мулки мо мамлакати мо ҳам нашавад. дигар мамлакатҳоям ки мубталоай дуо кунем ки худои меҳрубон ин дард ай болои ҳамин мардум дур кунад. як осудагию хубӣ. албатта дар кадом давлате ки ҳамин дард боша бародаро, ӯ ҳатман таъсираш дар мо, дар дастархони мо ҳатман ҳаст. марамин алалхусус бачаҳое ки мисол дар русия ҳастанд, шумо бо зангшон мезанед, пештаборотон ҳастай, бигем ки бачаме ҳамон чизе ки қонуну қоидае ки дар ҳамон ҷо ҳаст риоя кунед. зеро агар ба шарте дар тақдир ман шунидам ки чанд бачаҳо гузаштанд дар россия. хоб худованд раҳматшон кунад. мо вақте мешнавем дарҳақшон дуо мекунем худо раҳматшон кунад. бо ҳатто дар интернетҳо дидем ки бачаҳое ки имконият доранд бо кӯмакшон кестанд, мақсад ёрдамҳо кардестанд, бурдестанд, додестанд. худои меҳрубон ӯ бародарои моро ҳам бо ғайратҳошона зиёд кунаву алло бо мақсад онҳо зеви ҳамин худо ҳамора додааст. бин аллакай маълум аст ки ҳаморам беҳикмат надодааст, ки инаи рӯзҳои сахта бо дасти мисол ҳазорҳо ҳамо бародарои хичона мегиранд. ин кора бояд давом тиҳанд. вале бачаҳора гуфтанд дар бор ки ҳамин масъаларо ҷиддӣ бубинанд. майлаш агар худои меҳрубон рӯз шабуд карда бошад, бигзор аввал сабабҳоро ҳамаша, яъне асбобҳоро истифода бара. ҳамон ниқоб меда, ниқоб куд, даста бушу, даста карантинае айхонат набур, чизе меган риоя куд. агар аҷал ки агар барои алло дар кор бошӣ ҳамон тараб меёвад, лекин баъди эҳтиётҳо агар ба шарте ки риояҳо агар бигзарем, иншоалло ин ҳолатда бародарои аз анамун дараҷае ки гуфт паямбар шаҳодат мебарем, иншоалло мо ин дараҷаро мебарем. лекин агар накардем бародаро, мо ҳамин дараҷа маҳрум мешем. ҳамин чиз хеле муҳим аст. имрӯз фақат дар тоҷикистони мо дуо кунанд дар кор ки худои меҳрубон ҳамин дард ки нест, ҳамин дарда наёрад. аллои меҳрубон ҳамеша мулки моро, ҳамеша мардуми моро дар паноҳи раҳмати исматш нигаҳ дорад. бародарои ғарибӣ мо на танҳо дар русиянд, мара чанд рӯза аз амрико занг мезананд, аз давлатҳои қазокистон занг мезананд, халас ҳамин тамоми шаҳрҳо занг мезананд. ҳамаш ба як ҳоҷи боба даҳақмон дуо кунем ки халас ҳамин хеле мушкилотанд тари ҳол мо аз онҳо да бо огоҳтарем. дуо мекунем дар ҳаққи ҳамашон ки худои меҳрубон
حفظشون کنه و خدای مهربان مشکلات بالای سرشون دور کنه و با خدای مهربان روزای خوب و روزای نیک با نصیبشون گردونه و با صحت و سلامت نزد پدر و مادرشون و وطنشون و خانواده‌شون در رسانه و خاندان حاجی بابا در خدای مهربان فیض و برکاتشون نازل کنه. ای حاجی بابا را خدای مهربان دوام عمرش نیک کنه، خیرش کنه و الهی مهربان همیشه در پناه رحمت اسمتش نگهش بداره و فرزندکاشان برادر ما ستاره هم اهل دوستا و همسایه‌ای که جمع شدین خدا همه شما را در پناه رحمت اسمتش نگهدار بشه. اللهم اعنا ذکری و شکری و حسن عبادتک. آمین یا رب.